همونطور سلام علیکم دوستان عزیز، شما در کانال تاج آفتو قرار دارید. برادران شما را از نرخ نوع ماشین بازاری خودجان با خبر می‌کنیم. به کانال abone شید و لایک موضوع رو فراموش نکنید. رفتیم. اینا برادران معلومات مرسدس سچکا سال 95 موتور 1.8 برادران ماشین ابزار میکنیم. خوشو نگاه کنید. اینا برادران حالتای بالون دیسک میونه برادران коробка механика салон латта люк дора برادران حالت قفای ماشین нарх бошад бародаро 50000 сомон мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 918 61 21 22. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед мошин боз савдо мешавад. маърҳамат. ина бародаро маълумот электромобил BYD соли 2024 бародаро мошин абзор мекунем. хушро нигоҳ кунед. ина ҳолатҳои балон диск на бародаро без ключовой даст дорад. 4 электропакет, монтиру, коробка вариато бародаро салоно маърҳамат кожа. ҳолати салони қафои мошин бародаро маърҳамат. як та заправка чанд мегад беком 405 та ина ҳолати багажи мошин як заправки бародаро 405000 километр мегад соҳибаш. нарха бошад бародаро 162000 сомон мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 978 57 57 92 788 94 66. занг мезанем бародаро агар маъқул шуд ба ин номеро занг мезанем мошин боз савдо мешавад. ина бародаро маълумот Opel hatchback соли 96 мотори 1.6 мошин абзор мекунем. бародаро хушро нигоҳ кунед. ҳолатҳои балон диск иёна бародаро салони мошин бародаро маълумот коробка автомат пробегаш 566000 салон латта люк дора бародаро. ина бародаро ҳолати салони қафои мошин документош утилизация техас мотор я утилизация дора бародаро техас мотор надора. нарха бошад бародаро 53000 сомон футсиам мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 20 968 068 0200. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед мошин боз савдо мешавад. маърҳамат. ина бародаро маълумот Opel Zafira соли 99 мотори 1.8 бародаро мошин абзор мекунем. хушро нигоҳ кунед. ина ҳолатҳои балон диск бародаро дута электропакет коробка механика салону латта ина ҳолати салони мошин бародаро документош хеле
утилизация техас мотор дора бародаро. Нарх бошад 52000 сомон мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 98 580 3750. Ина бародаро агар ки махкул шуд ба ҳамин номер занг мезанед мошин боз савдо мешавад. Маълумот. Ина бародаро маълумот BMW F10 соли 2013 мотори 4x4 бензини бародаро мошина авзон мекунад. хуш шуро нигоҳ кунед. Фақат балон диск миёна бародаро. Чор электропакет мультиру коробка вариатор салоно кожа люкдора бародаро сиденё лифт дарош мекаштаст бародаро. маълумот ҳолати салони мошин. Benzin mi? Çori benzini turbo budası barодаро. Мошин старт-стоп. нарха бошад бародаро 150000 сомон гуфтасам мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 93 38 74 74. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ҳамин номер занг мезанед мошин боз савдо мешавад. маълумот. ина бародаро маълумот лабо соли 2006 мотораш гирифтед. мотори простой бародаро мошина авзон мекунед. хушро нигоҳ кунед. ина ҳолати салони мошин бародаро. маълумот. коробка механика пробегаш 523000 салоно кожа. ина ҳолати қафои мошин бародаро. چند پول بدم؟ 100 کم 100,000 чанд документош бидод бародаро. утилизация техас мотор дорад. нарха бошад 56000 сомон бо мошин савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 623 008 628 628 0087. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ҳамин номер занг мезанед мошин боз савдо мешавад. маълумот.